Салом ба ҳама. Дар ин видео дар социални сет пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани социални сет дар поёни видео мешавад. Вақте силкаро мекушоем, моро ҳамин хел сайта нишон медиҳад. Дар инҷа установид ва открыть в приложении Google Play нишон додагиҳад. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем. Барномаро дар Play Market нишон медиҳад. Установкаш мекунем, мекушоем барномаро ва мо дастуратҳо лайк мемонем. Ҳар як лайке ки мемонем мо пул кор мекунем. Вақте мо 3-4 та сурataки лайк мондем, мо дар видео нишон медиҳад. Видеоро тамошо мекунем, пропускат мекунем видеоро. Пул кор куним онро давом медиҳем. Мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Дар инҷа мо дар ҳамин социални сет мо сурат мепартоем ва пул кор мекунем. Плюса интихоб мекунем, галерея интихоб мекунем, толка сейчас интихоб мекунем, суратмона мегирем, континюро интихоб мекунем. Дар инҷа номи суратмона менависем ва номи суратмон бояд бо забони англисӣ бошад. Google переводчика ман истифода мебарам. Номи суратмона копировать мекунем, менависем номи суратмона, поёнашда бошад тегша менависем. Аплода интихоб мекунем ва ждат мекунем ки сурат бигзарад дар ҳамин социални сет. Ва барои дуюм бор сурат гузаронидан инҷа 24 соат пас гуфтагиаш шумо метавонед суратона партоед. Як бор дигар дар экран зер мекунем ва инҷа watch video, яъне видео тамошо мекунем ва видеоро пропускат мекунем. Метавонем як бор дигар сурат партоем. Бо ҳам хел плюса зер мекунем, галереяро интихоб мекунем, сурати дуюмона мегирем, бо ҳам хел континюро интихоб мекунем. Меоем Google переводчикда номи нависагимона копировать мекунем, бо меоем дар социални сет мо номша менависем, поёнашда бошад тегша менависем, лоада интихоб мекунем ва ждат мекунем ки сурат дар социални сет мо бигзарад. Ва ин ду сурат гузаштак, дига мо наметавонем дига сурат партофта. барое ки бихоҳем ки сурати мо чанд просмотр гирифта, дар ости кадом сурате ки мо дар кора интихоб мекунем ва ина сурате ки мо навпартофтем 2 та лайк гирифта ва чанд қадар лайки бисёр бигира, ҳамон қадар мо пул бисёртар кор мекунем. Мегзарем ба таври дигари пул кор кунем ва аз тарафи дасти рост болоро интихоб мекунем, якум сайтша мекушоем. Дар инҷа мо бозӣ ва барномаҳоро установка мекунем ва пул кор мекунем. аз тарафи дасти рост боша нишон додагиҳад ки кадом бозида чанд қадар танга кор карда мешавад. Плея интихоб мекунем. Агар у бозиҳо гӯчи дар инҷа метавонем бозӣ кунем, ёки веба интихоб мекунем, бозии веба бозӣ мекунем, ёки метавонем бозиҳоро категорияи хатӣ интихоб кунем. мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. дар инҷа мо силкаро дӯстонмонда роӣ мекунем. барои силкаро копировать кардан копи линка интихоб мекунем. вақте ба силкаи мо регистратсия кардан ай 15000 то 30000 тангаро кор мекунем. яъне ай 1.5 USDT то 3 USDT-ро ба силкаи мо регистратсия кардан кор мекунем. ва мо метавонем видео тамошо кунем, лайк ёки подписчикмона зиёд кунем. барои watch now интихоб мекунем. як лайки, як подписчик мо дар ҳамин барнома роӣ мекунад. ва watch now интихоб мекунем. мо дар реклама нишон медиҳад, рекламаро маҳкам мекунем. подписчик ёки лайкмон зиёд мешавад. барои пуломона гирифтан визро интихоб мекунем ва мо тангамона бояд ба USDT алиш кунем. 10000 тангаш 0.1 USDT мешавад. конверта интихоб мекунем. пуломон ки USDT шид, визро интихоб мекунем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra ва IRMT бигирем. минимал каш дар Payeer 0.35 USDT, дар Khedra 0.35 USDT, дар IRMT ҳам бошад 0.35 USDT. кадом кашлокиро ки интихоб кардем, дар инҷа рақами кашлокмона менависем ва чанд қадар пуле ки кор кардагием менависем. визро интихоб мекунем. пул дар баланси мо мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.